дар зиндагии ҳар яки мо шумо ҳастанд нафарҳое ки мегӯянд ки ҳамин як гапи мада хафа шидӣ, ҳамин як сухан кардем дарав ранҷидӣ. охир баъзан ҳолат як сухан оиларо вайрон кунад, кӯдаки навзодро сарсон кунад. як сухан як хона мотам оварад, як сухан як деҳаро ғам оварад. агар мард бошӣ мега ҳамсабурӣ пеша кун, аз барои як сухан каме ҳам боша андеша кун. беҳуда нагуфтанд ки аввал андеша баъд гуфтор. баъзан ҳолат ӯ як сухани ту ку як намуд қалба мешикана ки ҳо меган ку захми табар мерава, захми сухан не. ба ин хотир мард бошӣ ҳамсабурӣ пеша кун, аз барои як сухан каме ҳам боша андеша кун. акнун фаҳмиде ки як сухани ту چی قدر رول می‌بازد. الفكر يا إنسان لو أطلقته